бинандаҳои азиз, барномаи Насими Субҳ аз телевизиони мусиқии Тоҷикистон шаҳнавоз идома дорад. ҳунари навозандагӣ аз зумраи ҳунарҳои зебое ҳаст, ки аз соҳибкас маҳорату истеъдоди волоро талаб мекунад, зеро навозиши ин ё он асбоби мусиқӣ нозукиҳои хосеро дорад. На ҳар шахс метавонад аз уҳдаи иҷрои он барояд. Дар ин бахши барнома меҳмони мо Ёсуман Шокирова яке аз он ҷавонони ҳунармандест, ки имрӯзҳо дар ансамбли чамани филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Ака Шариф Ҷураев фаъолият мекунад ва асбоби мусиқии рубобро менавозад. Ёсуман, хуш омадед ба барнома. Субҳатон бахайр бошад. тавре ки зикр кардем, шумо имрӯз дар ансамбли чаман фаъолият доред. Мехостем дар оғоз аз кору эҷоди имрӯзи худ барои бинандаҳо чанд сухан бигӯед. Ташаккур. Дар ансамбли чамани филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Ака Шариф Ҷураев турли 1 сол мешавад, ки ман фаъолият дорам таҳти роҳбарии устоди азиз Наҷмия Қаландарзода. ва дар ансамбли мо бисёр сарояндагони маҳбуб, бисёр ҳунармандони касбӣ фаъолият доранд. Дар раванди фаъолияти корӣ мо дар бисёр консертҳои давлатӣ, чорабиниҳо ва дар барномаҳои телевизионӣ бисёр фаъолона ширкат менамудем. Дар умум фаъолияти корӣ дар ансамбли чаман бароям хуш аст, барои он ки дар ансамбли чаман ки аксарияташон бонуонро ташкил медиҳанд, аз ҳунар ва истеъдоди онҳо ман илҳом мегирам. тӯли чанд вақт аст ки ба омӯзиши ин асбоби мусиқӣ, яъне рубоб, сару кор доред ва аслан чӣ сабаб шуд, ки маҳз ҳамин асбоби мусиқиро интихоб кардед? Ман барои омӯхтани сози мусиқии рубоб, ин сози қадимии миллати мо мебошад, халқи мо аст. Барои ин созро омӯхтан хеле заҳмати зиёд дар кор, меҳнат бояд кунад шабонарӯз инсон. Хеле зиёд мехостам ман аз сози мусиқии фортепиано бархурдор бошам ва ин созро бисёр мехостам омӯзам ва навозам. Баъдан ба мактаби санъати шаҳри Истаравшан ки рафтам, дар он ҷо довталабон ки зиёд буданд, ман натавонистам ба синфи фортепиано шомил шуда ва таҳсилро дар ин ихтисос идома дода. Баъдан илмасов хушбахт ки директори мактаби санъати шаҳри Истаравшан фаъолият мебурданд, маро ба ҳайси шогирди худ қабул намуданд ва сози мусиқии рубобро ба ман омӯзониданд. меҳри санъат ва мусиқӣ аз хурдӣ дар дили ман ҷо шуда буд ва ин ҳама сарчашма мегирад аз волидайн, аз муҳити оилавӣ, аз падару модар ва умуман муҳит, ки ҳама санъаткор буданд ва бо мусиқӣ рӯҳпайванд буданд. Ман низ аз ҳамин пайроҳо гузаштам, тай кардам, баъд соҳаи санъатро ҳамчун касби хеш қабул намудам. ташаккур. хуб мешуд агар ин лаҳза дар ин субҳи босафо як навозиши зеборо баҳри бинандаҳои азиз пешниҳод мекардед.
ташаккур. тавре медонем тӯли чанд соли охир дар ҷараёни баргузории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҷавонону наврасони соҳибзавқ ва ҳунардӯст имконият пайдо карданд ки истеъдоди хешро дар наминаҳои ин озмун нишон диҳанд ва соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ бигарданд. шумо низ яке аз иштирокчиёни фаъоли ин озмун будед. мехостам дар мавриди иштироки худ дар ин озмун изҳори назар намоед. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тӯли 4 сол мешавад ки дар ҷумҳурӣ мо дар ватани азизи мо ин озмун баргузор мешавад бо дастгирӣ ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бароҳ монда шудааст ва ин озмун барои ҳар як ҷавон ва наврасон як боиси хушнудист ва боиси ифтихор аст ки аз ин озмун истифода мекунанд ва дар раванди ин озмун чеҳраҳои нав кашф мешавад. аз номинатсияи навозандагӣ ва сарояндагӣ ва номинатсияи композиторӣ фаъолона ҷавонон дар ин озмун иштирок мекунанд ва ман низ ҳамин сол яъне соли 2022 иштирокчии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман будам ки то даври ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва дар даври аввал бошад бо оҳанги халқӣ, рақси бухорӣ бо сози мусиқии қонун иштирок кардам ва дар сози мусиқии доира бошад ҳамкорам Бобобеков Ҷамолиддин бо сози доира маро ҳамроҳӣ ва дастгирӣ карданд ва ман низ хеле аз он кас миннатдор ҳастам. баъдан дар даври дуввум бошад бо сози мусиқии қонун ҳамчунин иштирок кардам ва дар даври сеюм бошад оҳанги Суманзорро аз эҷодиёти устод шодравон Нуралӣ Додарбеков иҷро карда будам ва ин ба ман як боис шуд ва сабаб гашт ки дар раванди иштирок дар озмун бисёр фаъол бошам, бисёр дар ҳаракат будам, масалан бисёртар машқ кардам, бисёртар бо устодони санъат машваратҳо гирифтанд ва дар ин раванд ман бо бисёр иштирокчиёни фаъоли озмун шиносоӣ пайдо намудам ва умуман барои ман хеле хубу хотирмон буд. бинандаҳои гиромӣ бори дигар ёдовар мешавем ки дар меҳмонии барномаи Насими Субҳ буданд Ёсуман Шокир ва ҳунарманди ансамбли чамани филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев.